салому алайкум мухлисони ММА. ба канали шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. ислом махачев беҳтарин муборизи UFC дониста нашуд. пас аз бо муваффақият камарбанди қаҳрамонии UFC-ро дар вазни сабук бар зидди Александр Волконовский ҳимоя кардани Ислом Махачев натавонист Волконовскийро аз сатри аввали радабандии беҳтарин муборизи созмон новобаста аз вазн дур кунад. тибқи рейтинги навшуда ягон тағйирот дар рӯйхати UFC P4P дида нашуд, чун дар рӯйхати аввал Александр Волконовский дида мешавад ва ҷои дуюмро бошад Ислом Махачев ишғол мекунад. ёдовар мешавем ки охири ҳафтаи гузашта дар мусобиқаи UFC 284 дар шаҳри Перт Александр Волконовский ки соҳиби унвони қаҳрамонии UFC дар вазни сабук аст, кӯшиши бебарор анҷом дода камарбанди қаҳрамонии UFC-ро дар вазни сабук аз Ислом Махачев ҳимоя карда натавонист ва бо қарори якдилонаи доварон пас аз 5 дав аз ҳарифаш мағлуб шуд. яке аз группаҳои варзишӣ ба гузоштани видеои варзишгари тоҷик Лоиқ Раҷабов аз ӯ пурсон шудаанд ки ассалому алайкум. ҳама пурсида истодаанд ки Лоиқ кай ба тагон бармегардад. дар ҷавоб бошад Лоиқ ба наздикӣ навиштааст. аз ин маълум мешавад ки Лоиқ тасмим дорад бо бозгашти худ табимо мухлисонашро шод кунад. шумо низ бозгашти ӯро интизор ҳастед ва дар кадом лига ӯро дидан мехосед? ҳатман дар комментария нависед. давлат чӯпонов нуҳуми март ба тагон бармегардад. ӯ дар лигаи ACA бо варзишгари брезилиягӣ Карлос Агусто дар турнири ACA 153 во мехӯрад. бояд гуфт ки турнир дар шаҳри Москва барпо хоҳад шуд. шумо мехоҳед ки дар бораи ҳарду варзишгар маълумот пешкашатон кунем? агар ҳамин тавр дар комментария нависед ва дар зери ҳамин видео дар комментария телеграм канали мо ҳаст. дар омада обуна шавед ва хабарҳои ҷадидро аз олами ММА дар он ҷо аввал пайдо карда метавонед. дӯстони азиз, моҳи шарифи Рамазон наздик аст ва мо бояд либосҳои муносибро ба бар кунем. барои шумо ин либосҳое ки сифаташон бисёр хуб ва олӣ аст тавсия медиҳем. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран бода худи ҳозир нависед. ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъди саломату сарбаланд ва комёру комгор бошед.